Намуна, дӯстои азиз, ба мо срочно одам лозим дар шаҳри Екатеринбург. Реж гуфтаги шаҳр аст, аз Свердловская область ҳисоб меравад. Аз Екатеринбург 1 саат, 1,5 саат роҳ аст. Билета инҷа ба гардан мегирем, бо онҷа роҳпулия метиҳем. Ҷои хуб, бепул, смена 1600. Касе маъқул аст, номерои ман дар зери навор мешавад. Авиакасса инчунин кор кардааст. Авиакасса 932 115 97 97. Ҳамин номеро ба ватсап банависед, касое ба кор лозим. Хоҳароям мешавад, бародарам мешавад. Срочно одам лозим, бе документам тоғрӣ мекунам, иншоалло. Мани гап нест, дада, ҳеҷ гап намегзарай. Гап нест, ҳеҷ гап не, дода, зиқ нашав, майли, ҳеҷ гап не. Ризқи фарзандама Худо метиҳад. Апаҷон, гиря накунед. Бегоҳ мерам, як навор мекунам, мемонам, мекира документ намемонам. Гиря накунед. Падар надорам, илтимос мекунам, кӯмак кунедон, ҷонам. Намедонам чӣ кор кунам. Салом алайкум, бародарони аҳли ислом, бародарони дастбахайр. Ман модари фақиру танҳоям, дар шаҳри ғарибӣ қарор дорам. Ман аз ғаму ғуссаи ду фарзанд, аз ғаму ғуссаи бехонагӣ дар касали дил дучор шудам. Маблағе наёфтам, ки лечение худамро гирам. Аз шумо хоҳиш мекунам, дар ин моҳи шарифи Рамазон кӯмаки худатонро дареғ надоретон. Ҳамеша хоҳари шумо дуогӯи шумо ҳаст. Худо хока гирятон зар гардад. Худоҷон, барака ёбетон, рӯзои нағза бинетон. Худоҷон, дар сари ҳеҷ ки хе нағалтад. Худоҷон, касбу коротона барака диҳад. Фарзандои ман падар надоранд, илтимос мекунам, кӯмак кунедон, ҷонам. Намедонам чӣ кор кунам. Ассалому алайкум, ҳамватанону ҳамдиёрони азиз. Умедворам, ки хубу бардам бошед. Канали «Фикри шумо» мисли ҳар вақта дар фикри шумо ҳастем. Шумо низ дар фикри мо бошед. Агар ҳар яке мо дар фикри якдигар бошем, ин ободии мо аст, ободии ватани азизамон ҳаст. Дар фикри ободии якдигар, дар фикри ободии ватан бошем. Бародари азиз, ҳамин 3 рӯз нашуда соле видеои як апашка мондагӣ будем. Апашка дар шаҳри Екатеринбург қарор доранд. Ин кас ду фарзанд доранд, шавҳарашон вафот кардагӣ. Ҳамон видео бо документҳои шавҳарашон, шаҳодатнома дар бораи вафоти ҳамсарашон ва медпискаҳои фарзандошон буд. Ютуб бо мумкин е, правили ютуба, ки сообщество кунед ё видео кунед ами документҳои шахсии одама. Наворо Ютуб удалить кард. Апашка фикр карданд, ки ман удалить кардам. Хело гиря кардам, рости дилам зиқ шудам. Дар моҳи шарифи Рамазон, рости гап, 1000 суми 2000 сум карташон бо партофтагӣ. Дӯстои азиз, ман навори ҳамин каса мегузорам, дастгирия фаромӯш накунед. Номерошон дар зер навор мешавад. Ҳамин номеро ба Сбербанк доранд. Карташонро намемонам, ки боз удалить накунанд ҳамин чиза, ҳамин наворам. Боқӣ дар амони Алло бошед. Ассалому алайкум.